аз як падар бандагӣ карданд ва умуман дунё дигар буд. Тамоман замин ба назарам ба осмон рафт, осмон таги поям омад. хоб оиде ки дӯстӣ ману Мубориз Усмонов яъне ки чашми бад расидааст. яъне шумо беҳрӯз ба ин савол ҷавоб надодед. шояд кам алубзаниам кунем. шояд шуморо ба хашм оварда буд. хашм не, шояд ки намехоҳад. аз чашми янга пинҳонӣ арӯзбозӣ кардаед? Не, Рустамҷон, ягон мардак намегӯяд ки пинҳонӣ рӯи ростӣ арӯзбозӣ кардам ё ин ки не намегӯяд. ягон як проблемаи сахт гирифтор шудем. ҳами як срочно ҳамин бегонияи топагаи $1000 дар кора. ҳар як нафар, он нафароне ки мегӯянд ҳамин мардак суруд мехонанд, албатта ҳар як нафаре ки боз ҳамин комментариҳоя менависанд. Я борга салом алейкум дӯстони азиз. Барои шумо як бародари боваринок тавсия метавонем ки бисёриётони бародарам мешносен. Шаҳрёр чанд борга рекламаш кардагӣ будем. Бародари боваринок. ин бародар барои шумо студентский билет тайёр мекунад. чихел шуморо дар донишгоҳ дохил мекунад қонунӣ. Нами рақамое ки WhatsApp ҳай занг мезанед, гап мезанед. ҳозир ки агар занг мезанед айноми канали Меҳроб ки гап занед 25% скидка дорад. хелчам нақши бениҳоят арзона 25% скидкаш мекунад. ҳеҷ чиз намемонад. фақат ин тахфиф барои подписчикони канали Меҳроб Pro. барои дохил кардани донишгоҳ зан ва мард будан фарқ надорад, син солам фарқ надорад. фақат шумо ҳуҷҷатҳои лозима дар WhatsApp равон мекунед. студентский билет ки тайёр шуд мегира равон мекунад. ин ҳамеҷа дар рақамоша мондагиам занг бизанем бо чӣ маълумоти пуррае мехоҳем фаҳмем ай худаш пурсон шавем. иншоалло ки бачаи тоҷики худмонай бародари мефаҳмидагиай то имрӯза ягон шикоят шидагӣ нест. бародари боваринокай. як саломи гарм нисори якояки шумо тамошобини ҳамеша фаъоли канали Меҳроб Pro. инак бо шумо дар барнома ман ҳастам журналист Рустам Азимӣ. меҳмони бахши барномаи рӯбарӯ ҳастанд Беҳрӯз Насриддинов, шоумени муваффақ дар соҳаи шоу бизнес. ин ҷавони муваффақ замоне дар радиои Азия Плюс бо як маҳорати тоза тавонист статуси худро касб намояд. имрӯз ба барномаи рӯбарӯ аввалин шуда ӯро даъват намудем. чуноне ки шумо медонед 2 сол қабл барномаи рӯбарӯро мо ташкил намуда будем ва чеҳраҳои маъруфу машҳури кишвар меҳмон мешуданд. ва инак бо дархости зиёди шумо пас аз 2 сол боз мехоҳем ки ин барномаро дубора рушд диҳем. ва аввалин меҳмони барномаи мо дар барномаи рӯбарӯ Беҳрӯз Насриддинов ҳастанд. пеш аз ҳама шуморо ба ин барнома хушомадед мегӯем. салом Рустамҷон, ташаккури зиёд. чӣ тавре ки мегӯянд ҳар як оғоз маз ҳамон як экспериментҳо аз мо сар мешавад. он ҳағз аст. хушомадед нури дида тоҷ бар сар. бениҳоят хушҳол ҳастам ки имрӯз дар иртибот ҳастем, суҳбате хоҳем дошт ва барномаи аввал аст ва дар рафт мефаҳмонӣ чӣ кор кардан лозим. албатта мефаҳмонам. инҷо 15 конверти ки шумо ба чашм мебинед 15 савол ҳаст ва агар саволе ки ба иззати нафси шумо мерасад шумо мехоҳед дар пеш чашми тамошобини мо ба тариқи анамон зажигалка оташ занед. агар ки саволе ки ба шумо писанд аст метавонед ба чашми тамошобини мо нигоҳ карда ҷавоб гӯед. ростӣ дар аввал дӯстони азиз нафаҳмидам барои чӣ зажигалка, барои ҳамин аввал тарсидед. лозим аст гуфтам ин ягон ритуали махсуси Рустамҷон бошад имрӯз ки не фаҳмо аст. акнун шурӯъ кард. пас шурӯъ мекунем. аввалин шуда метавонед шумо конвертҳо чун шумо дар ихтиёри шумо аст ва ҳақ доред ки ба саволҳо худатон хонда ҷавоб гӯед. ман дар ин ҷо ҳақ надорам ва ихтиёри шумо месупорам. 15 конверт. бале 15 савол ва 15 конверт. аввал хонед ба диққат ва баъдан хулосаи худро баровед. саволи сеюм сабаби аз радиои бо нуфузи Азия Плюс рафтани шуморо бисёриён намедонанд, магар маош кам буд. хуб намесӯзонем, ҷавоб мегардонем. ман каме гуфтанӣ ҳастам ки яке аз бузургтарин мактабҳое ки аст барои ман шахсан ин радиои Азия Плюс аст ки муддати 10 сол фаъолияти корӣ доштам ва сабаби рафтан аз ин даргоҳи ба ман бениҳоят азиз он буд ки кори худро оғоз кардем аллакай. дар алоҳидагӣ имрӯз бошад фаъолияти кории худро бурда истодам. ёд мекунам, бовар кун, беҳад ёд мекунам Рустамҷон, пахшҳои мустақимро, суҳбатҳое ки дар пахши мустақими радиоӣ доштем. лек акнун муддати 10 сол фаъолият кардем. ба назарам дар ҷое хонда будам ки ягона ровие ки дар радио туяшро барпо намуда буд Беҳрӯз Насриддинов аст. ин асос дорад? ман як чизи дигарро мегӯям Рустамҷон, ба назарам ягон нафар дар пахши мустақим дар ягон саросари дунё накардааст ин корро, барои ки ман таваҷҷӯҳ зиёд мекардам, ҷустуҷӯ мекардам, мекуфтам ки нафаре карда буд ҳамин, яъне ки издивоҷи худро дар пахши мустақим. наёфта будам, бале соли 2014 дар радиои Азия Плюс дар пахши мустақим. ин аз дӯстдорӣ буд, аз мухлисонро бисёр эҳтиром кардан буд. ростӣ Рустамҷон, медонӣ як фикр ногоҳон омад.
ногоҳон омад ки гуфтам чӣ гуна як ҳамон рӯзи захсен як никоҳу чӣ гуна баргузор кардан мумкин аст. мардум чӣ гуна қабул карданд? фикру бениҳоят хуб қабул кардан. Нафарони фикр кардан ки ин ҳазлу шӯхӣ аст. Лек ман бениҳоят хушҳол ҳастам. бемалол дигар конвертро бия варақ мезанем. чӣ тари фаҳмидам як конверт кушода мешавад, савол аз худат омода карда мешавад. бале, саволҳоро танҳо ман медонам, тамошобин намедонад ва ҳар чизе ҳаст бигзор байни ману шумо монад. берӯз то замони зангирӣ дар клипҳо шуморо медидем, пас аз оиладор шудан дигар намебинем. дуруст. Не, пас аз оиладор шудан ман дар якчанд клипҳои дигар нақш офарида будам. Рустамҷон бисёр нақшҳоям буд ки дар он ҷо ҳам бо духтарон нақш меофаридем ва оиди рафти ё ин ки оилаи ман рашкин аст ё ин ки не дар ин корам не, зеро ки ӯ медонист ки дар кадом ман кор худ фаъолият дорам, кадом корро имрӯзҳо ба сомон мерасонам ва кори ман умуман аз чӣ вобастагӣ дорад, зеро ки дар ин ҳолат не ягон боре набуд. Будан ҳолатҳое ки агар имрӯз пешниҳод шавад нақш мебозед? чаро не, агар ки клипе хуб бошад, сценарие хуб бошад, режиссёре хуб бошад, сарояндаи хуб бошад, чаро не. ин нуқтаҳоро шумо ҳатман ба назар мегиред ва баъдан хулоса мебаред. Бале. Ташаккур. Мегузарем ба саволи навбатӣ. ман ҳамин Рустамҷон аз саволу тарсида метарсам. Ягон саволи ҳамин нестандарҷаҳон ҳаст ҳозир ба назарам да. шояд бошад ва шумо ҳақ доред ки сӯзонед. дӯстии шумо, бале, дӯстии шумо. Неги Мубориз Усмонов чашми бад расидааст. хоб, оиде ки дӯстии ману Мубориз Усмонов яъне ки чашми бад расидааст, не ягон чашми бад нарасидааст. во мехӯрем, яъне ки дар рӯбарӯ ки шавем салом алейк мекунем ягон. чун пешин намебинем, чун ҷураҳои ҷониб будед, ҳолатҳое буданд ки шояд ҳамдигарро нафаҳмидем, дар он ҳолатҳои кориам буд. ва имрӯз муносибат чӣ гуна аст? муносибат бо таври рӯзҳо мегӯянд ки нейтралне бо қавле ки рӯзҳо мегӯянд. Мубориз равияашро дигар кард, аз соҳаи ровигӣ, яъне ки ба пурагӣ даст кашид ва соҳаи санъатро пеш гирифт. Беҳрӯз дар ин соҳа монд. фикр накардед ки рӯзи шумо ҳам сароянда шавад? сароянда шавам. Ман мегӯям ки ҳар лаҳзае ки мебароям дар ҳамин консерт, агар дар он ҷо ровӣ бошам, ба ҳайси ровӣ доимо мегӯям ки худо нишонат диҳад ки ман намерасидам дар ҳамин ҷо. тамошобини азиз, ба ин савол низ мо посух гирифтем ва хушбахтона мебинем ки Беҳрӯз ягон саволро насӯзонда истоданд. чашм карди ҷура. ба ин савол посух намегӯяд ва мо маҷбур намесозем ки дар он чӣ навишта шуда буд. зеро ки чашм карди ҷура. чаро дигар дар тӯю маъракаҳо намебинем магар аз пул сер шудаед? Рустамҷон, ин савол бисёриҳо мехоҳанд донанд. чаро Беҳрӯз ба тӯи маъракаҳо намеравад? не, чаро намеравам. дар тӯи маъракаҳо фаъолан иштирок мекунем. дар чорабиниҳо бештар мебинем. дар чорабиниҳо ҳам ҳастам, дар тӯи маъракаҳо ҳастам. медонӣ Рустамҷон, ман барои худ як шиёр дорам. муҳим ки он коре ки ту маблағ ба даст меорӣ бо дуздиву ғарибу бадӣ набошад, яъне ки бо роҳи ҳал. ва дар тӯю маъракаҳо иштирок карданам манам медонам ки ин як нони ман аст. ва ҳеҷ вақт ношукрӣ намекунед? чаро ношукрӣ кардам лозим аст дар ин ҷо? беҳтарин. бисёриҳо дар ҳамин соҳаи тӯи маҳфилҳо напарник ба қавле мегӯянд доранд. Беҳрӯз напарники шумо дар ин самт кист? Гуландом худои назар ва бисёр як чеҳраи муваффақ. бале, Гуландом он нафаре аст ки муддати аллакай 10 сол шуд мо фаъолияти корӣ дорем. Аввалин кори оғози мо ин дар пахши мустақим буд ки дуэти мо якҷодои мо буд. бале. ва моро имрӯз ҳамчун як дуэте ки якҷо ҳастанд мешинасанд. бори байни шумо нофаҳмӣ мешавад? ҳамарӯза аст. ҳамарӯза аст. ин гуна гуфтан мумкин нест ки пас аз чанд лаҳза шумо ошитӣ мешавед? баъд аз як 20 дақиқа 30 дақиқа аллаки ором шудем ҳардуямон, мегӯем хай майлаш буд, гузашт рафт. ман исми чӣ ашёеро ки ба забон меорам, онро шумо ба ришта мекашед. яъне ки шумо журналист будани худро нишон медиҳед. ман як чиз дигарро мегӯям Рустамҷон, ман журналист нестам. шумо шоумен. бале, бисёриҳо фикр мекунанд ки ман ҳамчун рӯзноманигор ҳастам ва фаъолияти рӯзноманигорӣ дорам. не, ин ғалат аст. ман умуман аз рӯи ихтисос ҳуқуқшинос ҳастам. беҳтарин. ва чун дар оилаи журналист ба дунё омаде, ба ҳамагон мегӯянд ки журналист ҳастӣ. бале, ман умуман ҳуқуқшинос ҳастам ва яъне ки ровии радио аз журналист умуман фарқ мекунад. беҳтар шуморо шоумен мегӯем. биёд Беҳрӯз хат, мо дар ин ҷо як шарт мегузорем ва шумо азодаи ин шарт барало мебароед. ман исми чӣ ашёеро гирам, шумо бояд онро ба ришта кашед. яъне мисол дарё. шумо зери ҳамин ибораи дарё чанд ҷумла мегӯед. вақте ман номи дигар ашёро гирифтам, аз дарё баромада боз дигарро илова карда, яъне ки ҷумлабандӣ мекунед.
мегзарем. дарё дар назди дарё нишаста дарахтеро медидам ки кабутари сафед парвоз карда меомаду дар он ҷо нишист. сигор нафари сигори худро партофтаасту ва навиштаҷотеро дар он ҷо пайдо кардам ки вазорати тандурустии шуморо огоҳ мекунад. сигоркашӣ ба саломатии шумо зарар дорад ва ишқ бошад агар ба саломатиятон фоида дорад. инҷа як ду ибораи дигар монд. хоб ман намедонам, ман нафаҳмидастам бачо рости барноматон ҳамин боша кам где-то замкрут кардам. баъди аз ишқ сар мешавад занги телефон. занги телефон гӯшаро бардоштам, маҳбубам занг зад ва гуфт агар имкон бошад ба балансам 20 сомон партоф. такси. дар он лаҳзае ки 20 сомонро мепартофтам ба баланси маҳбубам, такси лозим омад ва лаҳзае ки вориди такси гаштам, бе 20 сомон будам. хона роз бо такси ба хона омадаму он 20 сомонро аз маҳбубам боз гирифта баргардондаму додам. намедонам аки шояд ҳамин бошад. албатта шумо тавонистед ки аз удаи ин нақш бисёриҳо дар ин дар мемонанд ва намефаҳманд ки чӣ гуфта истодаем, аммо шумо тавонистед ки аз удаи ин нақш аҳсан мегӯем. беҳрӯз мегузарем ба бахши дигар саволи навбатӣ. симои беҳрӯз тағйир намеёбад, ман фикр мекунам ҷавоб мегӯяд. не ҷавоб мегардонам, дар ин ҷо бошад камтар. саволе омадааст ки марги падар бароятон осон набуд. якбора шахси азизро аз даст додан аз чӣ афсӯс хӯрда будед? чӣ орзуи падарро мехостед ва мехоҳед амалӣ созед? рустамҷон, лаҳзае ки нафарони азиз ба ҳар як нафар аз ин падару модар саравам ва лаҳзае ки падар бандагӣ карданд ва умуман дунё дигар буд. тамоман замин ба назарам ба осмон рафт, осмон таги поям омад ва дар ин ҷо танҳо як чиз ҳаст ки ва оромию ва сабр ба ту мебахшад ки ин насиб аст, ин тақдир аст ва ин асос амри худованд аст. он вақт шумо чанд сол доштед? ман 23 сола будам. оиладор будед? не, оиладор набудам. албатта зарбаи сахт барои фарзанд марги падар аст. марги падар аст. баъд аз чанд сари вақти соли боз гузашта дар байн боз модарро аз даст додем. худо раҳмат кунад. ва рустамҷон, як чизро мегӯям, то ҳад нафарони зиёд ин лаҳза тамошо карда истоданд ва гӯш ба мо меандозанд. то ҳад вақт имкон ҳаст, сонияу дақиқаву рӯзҳое ки ҳаст, кӯшиш кардан лозим аст дар назди волидайни худ бошӣ, ба онҳо вақт зиёдтар гузаронӣ. зеро ки як чизро фаҳмидам ва пай бурдам 100% ки пулу моли зиндагиро меёбӣ. кор, дӯстон ва дигар, лекин як чиз ки ҳамон вақти муайяне ки ҳамон шириниҳо ки намерасад ба ту аз наздикону пайвандонат, ҳамон афсӯс дар ҳамон зиёд мехӯрӣ. кадом нақшаҳо ё ин ки мақсаду чӣ орзуе ки ҳаст ки орзуи падарро амалӣ кардан ё ин ки кори падарро ба анҷом расонидан. падари бузургворам ки ҳам драматург ва нависанда ва журналист буданд, Иноят Насриддин, равонашон шод буд, беҳад зиёд кор карданду китобҳои худро рӯи кор оварданд. ман мехостам аз рӯи маҳз ҳамон ҳикояҳое ки падарам рӯи кор оварда буданд, якчанд ҳикояро гирифта филм кунам. ҳамчун ки ғайр аз оне ки ман ровӣ ҳастам ва чӣ тавре ки худат мегӯӣ Рустамҷон, шоумен, бар замин кори продюсерӣ дорам, яъне ки корҳои продюсериро ба анҷом мерасонам. ин филмҳоро кай мардум метавонанд ки хоб насиб кунад, насиб гардад, ниятам ҳаст, нақша дорам, шояд ҳамин сол бошад, шояд соли дигар бошад. муаммо нест ки Рустамҷон барои омода кардани филме ки худат мехоҳӣ, филме ки бар замин ки боз ҳикояи падар аз рӯи сценарий аз ҳикояи падар бошад, ман мехоҳам як чизи хуб бошад ва маблағи муайянам низ лозим аст то ин ки ин корро мо боварӣ дорем ки шумо аз удаи ин кор мебароед. насиб карда бошад, насиб карда бошад. бисёр ҳам ҷолиб шумо пешкаш карда метавонед. аҳсан мегӯем Беҳрӯз, биёед мегзарем ба бахши дигар савол.
наврӯз имрӯз вазъият нотинч шудааст дар сарҳад. Мегӯянд ки бисёри ширкатҳо муҳоҷиронро мебаранд, онҳо ба проблема дучор мешаванд. Ин гап рост аст? Не, бачаҳои хубам ҳастанд, бачаҳое ки хуб мебаранд меоянд, ширкати бахая ки хеле муаллифӣ мекунӣ, бачаҳои хубанд, нағз мераванд меоянд, муомила доранд, шиносоӣ доранд. тавсияи шумо ки 1.5 сола дар канали шумо пайваста ҳамин реклама, ин хеле як нишонаи ое ки ширкат ба боварияи ай тараф ширкат барои шумо проблема намешавад ва шумо 1.5 сол бо ҳамдигар ҳамкорӣ доред ва ширкати бахара тавсия метем ба ҳама. тамошобини азиз, пас ба шумо тавсия медиҳем ки ягона ширкате ки бе проблема шуморо бурда меорад ширкати бах аст. Занг занед, шуморо бо як муомилаи худ ва як нархҳои дастас аз сарҳад гузаронда ҳуҷҷатҳоятонро тақ карда ба манзилатон мерасонад. лақаби шумо ҳангоми мактабхонӣ? медонед ба кадом хотир бисёриҳо аз ҳамин савол мегурезанд ва намехоҳанд лақабашонро ҳамагон донанду баъди барнома бо мазоқу масхара шурӯъ шавад. Не, лақабҳо бисёр буданд, худатам медонӣ Рустамҷон, давраи мактаби зиёд лақаб мешавад, лек бори аввал ки ман ошиқ шуда будам, ин синфи ҳафтӣ буд, як ошиқе ки дар синфи ҳафтият ҳаст, намедонам ҳолати ногувор, намедонам дар ёд омада истодаст хандавар. муаллимаи раҳматиямон Элвира Александровна буданд ки роҳбари синфи муаллима буданд. доимо як лақаб мегуфтанд, баъд маро даъват мекарданд. Рамео биё наздимо, Рамео биё наздимо. Баъд меомадам мегуфтам барои чӣ Рамео мегӯяд ҳар дафъа мегӯяд охи Ҷулиетат аз пушти дари синф канда неён ки худат аз пушти дари Ҷулиетат канда не гуфтам. яъне ки омӯзаи ишқи шумо то ба муаллиму ба гӯши талаб ба ҳамагон расида буд. Бале, дар он ҷо бошад, боз бар замин бошад, дар як мактаб, дар як синфам ду синф буд, яъне ки мо лаҳзаи 7-6 унҷо 3-4 беҳрӯз буд. ҳар як нафар батан лақаби худро дошт. беҳрӯзи фарз кардем Пушкин доштем ки мояш ҷинҷала буд, аз ҳамин сабаб Пушкин мегуфтанд. баъдан беҳрӯзи Рамео мегуфтанд, шумо тахаллус боз Бабникам Никс мегуфтанд кам. хоб чизе ки аз рӯи рост гуфта истодам, лек Рамео аслан, яъне лақаби беҳрӯз Рамео буд. маълум шуд ки Рамео аст. Бале. ва тамошобин шояд шумо дигар фикр кардед ки шояд лақаби безебтар буд, хандовар буд, аммо мо шунидем ки ӯ Рамео будааст. бигзор ишқи шумо бо янгаамон ҳамеша ишқи Рамео ва Ҷулиета бошад. ташаккури зиёд. ташаккур. биёед саволи дигар мегирем, чун мебинам конвертҳо ҳоло ҳам зиёд ҳастанд. хоб сарусима нестем Рустам. яъне шумо беҳрӯз ба ин савол ҷавоб надодед. шояд кам алобзаниам кунем. шояд шуморо ба хашм оварда буд. хашм не, шояд ки намехостам ба ин савол. баъд инҷо комментария зиёд мешавад ки чаро беҳрӯз саволро оташ зада, чӣ навишта буд? дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ қадар, дар ин савол дар барномаи навбатӣ ҳатман ҷавоб хоҳем дод. пайгирӣ хоҳад. мегзарем ба конверти дигар. айни замон чанд ҳазор подписчик? 280,000. 280,000. насиб гарда дӯстони азиз, 400,000 ки шуд, ман ба ин савол ҷавоб мегардонам. ваъда медиҳам. ҳар чӣ зудтар подписатся кунед, лайк кунед, ба дӯстонатон фиристед. худо хоҳад беҳрӯзро боз ба барнома даъват мекунам. аз чашми янга пинҳонӣ арӯзбозӣ кардед? Не, Рустамҷон, ягон мардак намегӯяд ки пинҳонӣ рӯи ростӣ арӯзбозӣ кардам ё ин ки не, намегӯяд ягон нафар. агар кунад ҳам мегӯяд ки накардам. бароям бошад не накардам. чаро мардҳо қоил намешаванд? рост мегӯяд дар асл. кадом мардеро диди ки қоил мешавад? Рустамҷон, ин интервюи мон як суҳбати ману ту як 10 дақиқа 15 дақиқа аст. бале, мардум боз хона баргаштанд, зиндагӣ доранд. бале, асаби ё ин ки нором доранд ё ин ки ором доранд. ана ягон мард иқрор намешавад ба ин гуфтаҳо. бовар кун ки агар ки гӯяд ки ҳа ман тасаввур кардам нишастааст нафаре, нишастааст ва мегӯяд ҳа кардам. баъд аз интервю ту боз хона мерӣ, ассалому алайкум ва марҳамат гузаред. баъд аз он 1-2 ҳафтаи дигар бетаом мемонӣ бегоҳ. бале, муносибат хуб нест. муносибат хуб, қошу қабоқ 5 килои дигар. либосҳо утик накарда. бале, баъд мефаҳмӣ ки кардан лозим набудааст. аз ҳамин сабаб мо намехоҳем дар ин савол посухи ҷиддӣ аз беҳрӯз талаб кунем, чунки зиндагӣ аст. дар ҳақиқатан чун муддати 10-12 сол шуд мешиносам беҳрӯзро. ҳамроҳи ҳамсараш як ишқи романтикӣ доштанд ва ҳамеша дар кӯчаҳои шарқи озод дасти ба даст онҳоро дида ҳавас мехӯрдем ва хушбахттарин оила ҳастам. бале, дар ҳақиқат дар оиди ин чиз гуфтан лозим аст ки ман
муддати як 7-8 сол мо як ҷо мехӯрдем ва баъдан мо оиладор шудем ва зиндагиятон фикр мекунам як худоро шукр зиндагӣ як 10 сол 10 сол шуд зиндагии худ як пасти баландии худро дорад лек ба фикру ақидаи шахсии ман он ҷавонмардоне ки мехоҳанд оила барпо кунанд ман хубаш тавсия медиҳам ки як хубтар ҳамдигарро фаҳманд ин маънаи онро надоранд ки ишқварзӣ кунанд читаро ки мегӯям якдигарро омӯзанд сараввал омӯзанд зеро ки душвориҳои зиёд имрӯз ки дар оилаҳо дида мешавад мутаассифона ҳамин аст ки як лаҳзае ки мо сиёҳу сафедро баъдан нафаре мард мегӯяд ман ранги сафедро дӯст медорам зан мегӯяд ман ранги сиёҳро дӯст медорам ё ки шириниро дӯст медорам ё ки шӯриро дӯст медорам ин аллакай зиндагӣ аст мо гуфта наметавонем дар он ҳолат ки мебояд ҳар чӣ ки ман гуфтам ҳамон шавад зеро ки мешавад ҳамон бешубҳа мешавад рустам метавонад шуда он мард агар ки гӯяд ки ман ҳаминро мехоҳам ҳамин чиз бошад мешавад лек зиндагӣ ширину лаззати ҳамон дар куҷо мешавад лаҳзае ки мо фикру ақидаи оилаи худро ба инобат намегирем мутаассифона имрӯз ҷавонмардоне ҳам ҳастанд ки дар он ақидае ки зан бояд ҷошро донад бале ҷош мешавад ки ҷошро донад зан лек ҳатман ҳамдигарро омӯхта ҳар лаҳза паҳлӯи зиндагиро дидан ки чӣ писанд ҳаст ба марду чӣ писанд аст ба зан ҳамдигар фаҳмед ин асоси хушбахтии зиндагӣ аст ба назарам ҳосили зиндагии шумо як духтарчаи нозанин буд ва имрӯз мебинам ки сафашон зиёд шуданд худоро шукр бале ду духтарча дорам духтари Калониям Беназир ва духтари дуввумам Томирис писарча севум хулигани хона Идрис яъне ки ино мактабхон шуданд аллакай бале худоро шукр синфи дуанд аллакай духтарчо писарча олон ки ҳоли хурдак бале беҳтарин дар шоу бизнес душмани кас ҳамкасбаш аст чӣ гуна ки дар олами рақобату душманию бадбинӣ берӯз сабр доред ё ин ки не чун мо зиёд мушоҳида кардем ки ҳамкасб душмани ҳамкасб бале дар ҳақиқат ман то ҳад ман савол додани будам ки чӣ дар ту алам Рустамҷон дошт ки 2 рӯз пеш дар як фейсбукаш навиштааст ки бале ин ҳамон аст ба назарам дар албатта бале Рустам бо гуфтаҳои ту ман 100% розӣ мешавам ки мутаассифона сарфи назар ин санъат аст ин шоу бизнес ин намедонам кори номбои хона бошад савдои бозор бошад ин сарфи назар аст дар ҳама ҷо мутаассифона душман пайдо мешавад душманам низ дар кадом ҳолат пайдо шуда метавонад Рустамҷон дар он ҳолате ки нафаре фикру ақидаи худро дорад ва мутмаин аст ки фикри ӯ дуруст аст ва дуввум нафар бошад фикри ақидаи худро дорад боз ки дурустии худ читори ки русо мегӯянд у каждого есть своя правда но ответ такой красивый то что правда она одна барои бошад ман ростӣ аҳамият намедиҳам умуман зеро ки ман ҳамон хислати душманию бадхоҳӣ ба ягон нафар надоштам ва надорам агар рӯи рост дар саҳна ё ки дар пушти саҳна шоҳид шавед ки шуморо падношка мемонанд азатон ғайбат мекунанд гап мезананд ин чизҳо ба шумо сахт намерасад ман шунидам ман боре ҳам шунидам ман борҳое шунидам аз пушти худ гапҳои ноҷо лаҳзае буд ки ман аҳамият намедодам менигаристам мерафтам саволи дигар беҳрӯз шумо ҳангоми хурдсолӣ чанд сол умр доштед ки мақсад аввалин шуда бо меҳнати худ пул ёфта будед ва аз кадом ҳисоб саволи бени хуб 18 сола будам 18 сола будам лаҳзаи 18 сола будам маро даъват кардан ба радиои Азия Плюс ин соли 2004 буд лаҳзае ки даъват кардан кастинг буд магар кастинг буд бале кастинг буд дар он ҷо чӣ гуна даъват кардан ростӣ дар он ҷо апай Калониям Шалом ки худ журналист аст ва собиқ корманди Азия Плюс буд гуфт кастинг рафта истодааст биё гуфт даъватат мекунем мебиёӣ лек бо як шарт хе ҷавони зирак будед ё ки шармгин одамгурез ман ростӣ худам шармгин ҳастам каме шармгиниам дорам лек зиракиам ҳаст худоро шукр ҳама чиз камкам ҳаст ва лаҳзае ки апаи Калониям гуфтанд ки биё дар кастинг метавонӣ иштирок кунӣ лек бо як шарт мебиёӣ ному насаби туро ҳеҷ кас нафаҳмад яъне ки ту додари ман ҳастӣ ва Насреддинов ҳастӣ нафаҳмад яъне истеъдоди худат кати гузар бале худат истеъдод лаҳзае ки ман дар ворид гаштам кастинг будан дар он ҷо бошад Шерали Ҷураев собиқ корманди радиои Азия Плюс Гранд Газарян раҳматӣ буд дар он ҷо
ва як чанд нафарро нишаста буданд. Катя Аракелова роҳбари ҳамон вақтинаи радио гуфтам аз яке аъзои ҳакамон шаҳло буд апа ӯ аз ҷош хест гуфт ман мебароям баъд аз 1-5 дақиқа мебиям. Ман ҳайрон шудам барои ки шаҳло ҳангоме ки шумо дар саҳна ман даромадам маҳорат нишон додед. бале баромадам рафтам аҷоиб. ва лаҳзае ки гуфтан раҳмат хуб савол додан дар он ҷо гуфтан латифаи нақл кун дар пахши мустақим тасаввур кун ки ту ҳастӣ ин лаҳзо суҳбат кардан бо дӯсти худ суҳбат кардан лозим аст дар пахши мустақим ҳамин чизҳоро гуфтан аз намедонам дар кадом сатҳ аз ӯҳдаи кор баромадамо гуфтан мо бо шумо дар тамос мешавем. баъдан шаҳлота ворид гаштанду шаҳло нигаристан гуфтан тамом гуфтан тамом шиштан ва гуфтан нафари дигарро даъват кунед. ҳамин гуна рафтам. баъд аз 3 рӯз даъватам кардан гуфтан ки биёед мехостем як бори дигар садои шуморо сабт кунем ва фаҳмем. яъне бидуни шаҳло худашон интихоб кардан? бале. лаҳзае ки садои мана сабт карданду суҳбат кардем гуфтан шумо бо мо наздиктар шудед писанд омад маҳорати кории шумо ва шаҳло дар ҳамон ҷо гуфт ки ин додари хурдии ман аст. маоши аввалини шумо чанд сум буд? дар он вақт рости рустам ҷон вақте одам аввалин маошашро мегирад чӣ қадар хурсанд мешавад? ман дар ман хурсандиам ҳадду канор надошт рустам ҷон бовар кун ҳозир аниқ гуфта наметавонам ки чанд қадар буд маблағ барои ман маоши на он қадар зиёд буд ё ин ки кам. барои ман як кайфияташ буд ки ман бо меҳнати ҳалоли худ маош гирифтам ва якум маошро ман чӣ кор кардам ман хона овардам гуфтам ин пули ман ҳаст ман мехостам ба аз шумо ҳадия кунам волидайн ки будам. як меҳр нисбати кор пайдо шуд дар ҳақиқат яъне ки вақте меҳнатитро қадр мекунанд ва ту маош дигар медиҳанд мешавад тамоман дигар мешавад. Саломат муддати бошед. як сол ки фаъолияти корӣ кардем ва баъд аз он ки дигар бо донишгоҳ натонистам якҷо карда ҳам кору фаъолияти худро ҳам хондан радиоро тарк кардам. ростӣ шарт аст ин лаҳзаи шарт омадааст ба шахси наздикатон занг занеду гӯед ки дар як ҳолати бениҳоят роҳафтодагӣ қарор дорам бароям пул қарз беде кӯмак карда метавонӣ. хуб ин сарфи назар аз кадом кор бошад дар кадом самти корӣ бошад дӯстон олами шоубизнес Аз бигзор олами чеҳраи шоубизнес. шинохта бошад бигзор ягон нафаре ки маъмулу машҳур бошад ва шумо метавонед ҷуръат кардан ин суханро бигӯед ва посухи ӯро дар громкост фаҳмед. барои чӣ не биёед як кор марҳамат. дар фикри шумо кӣ омада истодааст? дар фикри ман зафар абдуалимов омада истодааст. дар ҳақиқат рустамҷон як вақте замоное расидааст ки ассалому алайкум зафарҷон. алейкум салом берӯзон чӣ хебрат? худоро шукр худосозӣ назди коротсозай брат не отвлекай брат не ама зур кӯрака зур мешава намози пешнаве машалло зафарҷон брат як проблема да ғалтидим ҷура як проблемаи сахт да гирифтор шудем ҳами як срочно ҳамин бегонияи топагаи $1000 дар кора проблемаш нест зафарҷон тамом зафарҷон корум ҳал мешавад агар вай бошад зафар ман ҳами баъдо як соат наздат мебиёму баъдо ягон 20 дақиқа ё ним соат пас зангат мезанам. все зафарҷон раҳмати калом брат раҳмат. хуб малиш хуб саломат бош брат. хуб пеш аз он ки беҳрӯз ба зафар занг занад ман гуфта будам ки бисёр як дӯстӣ чандин сола доранд ва нисбати якдигар эҳтиром доранд ва ҳамин чиз дар ҳақиқат ту каме рустамҷон маро каме дар хиҷолат монди ростӣ ки ин дар фикр зад аллакай аз $20 $10 фикр карда аллакай пула ҷамъ кардан дар ҳақиқат зафар дӯсти наздик аст ва ман бовар кун лаҳзае ки гуфти занг зан ман бе ягон шубҳа медонед чӣ беҳрӯз вақт замоне ки агар ба ман пул лозим шавад ман 10 маротиба тарозуи ақлам бармекашам ки ман кадом ҷуръат кардӣ дар ҳамон одам занг занам ба ман пул пурсидан бениҳоят душвор аст қолӣ шудан дар кор аммо шумо мебинам ҳам ту гирифтӣ ту занг задӣ. рустамҷон бародарӣ ин маънаи онро надорад ки мо бояд фақат дар паҳлӯи хубии зиндагиамон бошем дар ҳамдигар. бародарӣ ин як чизе ҳаст ки намедонам дар ҳар паҳлӯи зиндагӣ дар анамон мушкилиҳо зиёдтар шояд ки ғамат зиёдтар бошад он бародар аст. давом медиҳем рустамҷон давом медиҳем ва ду конверти дигар монда аст ва бибинем ки дар инҷо чӣ савол аст чун настроение беҳрӯз хеле ҳам хуб аст боварӣ дорам ки шарт бефикр ҳарф занед натоқи ахбор шавед ровии ба аз мо тараб шавед
дар корвон либосу пойафзолфурӯш шавед. Як чизеро ман то як гап занам. Ман либос фурӯхтам. шумо метавонед ман дар корвон нафурӯхтам, не ки дар як мағоза либос мефурӯхтам. Яке як рози ман натохи ахбор шавад. ассалому алайкум тамошобинони азиз, инҷо телевизиони Тоҷикистон аст. бо шумо ман Беҳроз Насриддинов, сархати ахбори имрӯз. аҳсан, ташаккур. акун ҳамчун ту маъракаҳо акун хуб бо забони акун русиву тоҷикӣ як бора ман баъз мебарем. акун оғоз кардан лозим аст. бале оғоз кунед. саломам аз муҳаббат гирад оғоз, паёмам аз худованд гирад оғоз. ассаломаи мардуми ҳимматбаланд, ассаломаи дӯстони арҷуманд. ин буд туй ва мегузарем ба фурӯшандаи бозори корвон. бача ташташа рустам чӣ мегӯ? лаҳҷавӣ бошад хубтар аст ба назарам. نیست باگ نمیدونم اکنون بوری اگر باشد این یک مهارت اکتوری باشه که خب اکسپریمنت میکنیم بیگزار. خب اپاجونی خشوی من یا پیش من بیوجا بیو تماشا کردن که می خوشوی تا خوشوی من اینجا بوری انا می ماتریالی فاسون آورده یعنی بور بید با بار میکنی اخی تماما دیگر میشه. نرخش چند سوم؟ 500 سوم میترش. اینقدر قیمت؟ شما اول در بار کنید که و این 500 سوم ماتریال برای شما 5000 سوم ماتریال برای میتواد باور کنید اپاجون. شما دیدم میگن که این لباس 10000 سوم در خریدگن شاید که در 5000 سودا کنه شد. احسان خریدار سانجا یک نفری که با یک مکر هیلا میتونه دیلیانمو خریدار رو به دست بیاره. نه من کنجویش نیست من مدت چند سودا میکردم. اما این گونه نمیکردید. نه در اونجا باشد میدونم اکون اپاجون گفتا بیرون نمیبرم دم وقت میگفتن که بچه نه چلیوسین خونه شده است عقل بگم نشده است. لحظه‌ای که مغازین ورود میشدن مقصد روبری ما میگفتن دویمو یک زنی روز بود که دویمو دیلی میزوجی خود رو پیدا کردن لازم است. بگذار هیچ چیز نخرد. یگان چیز نخرد. دریا تو رو دریا دارد تمام. که پگاه بیاد یا در همون جو یک نفری بود سوداگری نزد همون میروه. بهترین توصیه. و آخرون کانورت است فکر میکنم که بهروز این سرود خونید گفتی که رستم جان کدوم سرود در خونه من نمیدونم. رستم جان نکنه سرود که از من خواهش کردی من یک چیز دیگر از خودت خواهش میکنم که من مهارت سرایندگی ندارم برای خود یک گاه میخونم لیکن کن دو کسا به نظرم خونیم. بیاید مرحمت. ای زلفی کجد انبر رخسار مهی انبر ای لعلی لبد گوهر اومان به نظر آمد جانا گفتن در کار ترلکچی هم بود لیکن جزیره بهترین اون چیزی که ما می‌خواستیم که سرود خوند بگذار خون. بسیاری ها آر میکنن بسیاری ها عیب میدونن که سرود زمزمه کنن چون رویه اونها نیست کسب اونها نیست ولی ما امروز قائل شدیم که جان یک چیز رو میگم باور کن هر یک نفر اون نفرونی که میگن همین مردک سرود میخونن البته هر یک نفری که باز همین کامنتاری هم مینویسن و خواهیم نخواهیم لحظه که در همون خونه تنها لحظه که سرشویی میدارن یک سرود میخونی لحظه که با ماشین رفته است یک نه سرود میخونی برای اون باشد به نظرم هر یک نفر در زندگیش یک پارچه سرود هم سراییده است. البته تشکر زیاد با این قدر سوالای ما شما پاسخ گردوندید. سلامت باشید. بهروز جان شما رو خسته نگردوندن سوال‌ها به عزت نفستون نرسید. نه سوال‌ها اومد به شما پسند اومد رستم جان من تماشا رستم مدتی چند سال بود خودت شخصا دوستی دارم. 10 سال شد. 10 سال شد. گفتن امانت که بهروز در توی من روی بله توی من بودن و ما از همون زمان توی من 9 سال شد. 9 سال شد این یک استوری دیگر رفتنی وای زیباترین شما منظره های زیبایی قدر نموده رفتید شما. رفتنیمون یک استوری خودش رو داره. تا حال زیوارف میگوین؟ بله رفتم تو بهروز زیوارف مبارز عثمانوف هم رفته بودیم و تشکر زیاد مهمانداری و حرمت و عزت و لطف کردنتون. تشکر. و در حقیقت وقت رو ببین که رستم جان در یک مدتی کوتاه 9 سال که سپری گشت. برام باشد خوبترش من چطوری که باز گفتم و برمیگردم وقت کوتاه است خوبش با کارهای نیکو کارهای خوب انجام دیم و دائما با این کارها و عملمون در صف پیش باشیم. تشکر بهروز جان تنصیحات خاطر جمع باشه تماشابین عزیز این بود برنامه روبرو با چهره هنر بهروز نصرالدینov.